لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. умедворам ҳамаатон сиҳату саломат ҳастед. меҳмонони наве ки ба канали мо пайваст шуданд, хушомадедтон мегӯм. барои дастгирии канали ман аз шумо беҳад миннатдорам. имрӯза влоги мо сар мешавад ай анами уборкаи духтарчам. имрӯз гуфт шумо ягон кор накунед, ман ҳамаи уборкаи хонара ман худам мекунам. асосан ин ҷое ки мо зиндагӣ мекунем беҳад тоҷико бисёранд, лекин ҳамаи вай дар тарафе ки мо зиндагӣ кардастем ҳамин се оилаи тоҷик, ғайри мо се оилаи тоҷик зиндагӣ мекунанд. аллакай ҳамаш кази шиносем, рафтомад мекунем, беҳад одамои хубанд. анам хел духтараки ман ҳамаи уборкаша худаш кардак, корора кард ки оча ман фақат торт паза мондаги корушай кардест ва ман рафтам тортпазӣ. иҷада боша тамошобинои азиз, торти причуда мекунем. ма ай торт тоҷикистона мекардам, дигар рецепткати айҷа ма ози ай интернет рецепта ма гирифтам. чихеле ки иҷа ма вайш сливочный маслош беҳад качествои нағз дора. ма фикр кардам ки ранги шедралетои тоҷикистони худ монад. ма фақат тоҷикистонда шедралета истифода мебурдам. иҷа сливочный маслош беҳад качествоаш баланда, тамоман гӯем ва ов надорад таркибош. ман орд кам добавит кардам, фикр кардам ки ранги шедралетои тоҷикистони худ монад, ба ҳамин хотир камтар беҳад резонакиш бисёр омад. бо ма баъди зовола қариб тайёр шуданаш бо ма 2 косаи дига бо ма орд добавит кардам. ҳамон хелам беҳад резонаки бад омад. ман мехостам ки камтар сахтарак бия вай қабатош. анам хел тамошобинои азиз, як стакан шир мерава, 500 грамм шедралета мерава и я 5 коса барин орд мерава. ногуфта намона як дона разрыхли силам андохтагӣ будам. айҷада боша мада ҳозир фақат ёрдамчим духтарчамай Ясмина беҳад пухтупаз ҳавас дора. фақат мега ки очаҷон биё ма қатиҷ ёрдам кунам, биё мара ютубда вай карда ҳарчи ман пазам шумо мара сёмка карда партоен. и хонадам худаш печени ҳамхелиё мепаза, дасташ мечаспа. анам ха тамошобинои азиз, 8-9 тақсим мешава. тамошобинои азиз, камтар дар бораи чӣ хел ба фабелик кор даромадан ма ба шумо нақл мекунам. 8 июн буд, бо даъвати як хештабор ба кор даъват шудам. рости гап аввал тамоман ман худам да бовар надоштам, и кордам бовар надоштам ки маош дора ва иқа кори осонай. ман тамоман бовар надоштам. хай шукронаи худо, директори хуб дорем. Афанисоҷон беҳад моро дастгирӣ мекунанд ва беҳад командаи дружние мо якдигармонам хел дастгирӣ мекунем дар ҳама ҳолат. ҳама ба якдигар апа хоҳар муомилаи хуб, ба овози баланд гап намезананд, беҳад группаи нағзем. манам хел тамошобинои азиз, ҳар касе ки мехоҳад мана агар ки вай куна
хоҳиши кор кардан дошта бошанд, марҳамат кунед. Ҳар моҳ вай дора, маоши хуб дора. Оста оста 20 сомон сар меша маош. ҳозир стартови программая вай кардагиянд, бо сар додагиянд. ҳар 6 шагда новичокое ки регистратсия мешаванд, ҳар 1 шагда падарка мондагиянд. тамошобинои азиз, ман рецептҳои чизе ки мепазам, чи торчи, намуд ширинӣ, чизе ки мепазам, поёни ами видео бинен, якта стрелкача поёнае, ҳамура зер кунен. Бисёри одамо намедона ҳамо описание. Описанида ман ҳама вақт рецептҳои чизои мепухтагӣ ман мепартом. Ба канали ма подписатсия кунед, класс монед, чунки ҳар як классе ки шумо мемонед, видеои мо поделитсия меша ва дигарҳоям метавонанд бинанд. И канали мо пешрафт мекунад. ҳамин пешрафти канали мо, тамошобинои азиз, ҳамаш аз шумо вобаста ҳай. ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен, ҳамин рақамҳода дар тамос бироен. WhatsApp ҳаст. Вай номерои пештарам ман алиш кардагим WhatsAppда, дар дигар видеоҳом ҳаст. ҳамин рақамҳои мада бироен. Ман иншааллоҳ ки шуморо регистратсия ҳамаша фаҳмонданаш бепулай. ира ман ба кришка крёша хеле гирдои коржнома вай мекунам, ровнӣ мекунам, барои ки и песочнияй тесташ баъди пухта гирифтан ягон форма кати бурида чӣ карда намеша. Агар ки бурунгӯӣ мереза, песочни ки ҳаст пол немешикана. Бисквит боша форма кати уравният мекуна. анам хел карда мепазем. ҳамаи қабатоша қабат ба қабат монда крем мекунем. баъди крем кардан метавонем болоша ба чормағз, кокос, чӣ хеле ки шумо да маъқулай ҳамин хел крем кунед. кӯдакои ма камтар сулфа шудагӣ буданд, ба ҳамин хотир ма чормағз кати накардам, болоша камтар кокос кати украшат кардам. баъди крем кардан дар холодильник 6-8 соат монем барои питатсия карданаш. ман шаб да пухтум торта то саҳар. баъд саҳар соатҳои 10 торта буридем.